дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. президенти ҷумҳурияи тоҷикистон аз камоби изҳор дошта барои сарфаи барқ дастур доданд. тағйироти кадрӣ бо 7 фармони президенти мамлакат. пас аз пандемия барои барқароршавии бахши гардишгарӣ аз 3 то 4 сол лозим аст. тоҷикистон тавони истеҳсоли автобусҳои акия бидуни муҳаррикҳои олмонӣ надорад. модаре бо духтари 9 солааш худро ба дарёи вахш партофт. бо шарҳи пурии хабарҳо бо шумо ҳастам Муъиниса Атамуллоева. салом. асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷаласаи ҳукумат аз камоби изҳор дошта масъалаи таъмини мардум бо нерӯи барқ дар зимистонро ба миён гузоштанд. тибқи иттилои котиботи президенти мамлакат роҳбари давлат вобаста ба камобии имсола барои сарфакорона истифода кардани нерӯи барқ дастур доданд. сарвари давлат баҳри рафъи мушкилоти фаслҳои тирамоҳои зимистонӣ дар пеш истода ва бо барқ таъмин намудани аҳолӣ ва захираи кофии маводи сӯхту хӯрокворӣ масъулини сохторҳои давлатиро муваззаф карданд. пешвои миллат ҳафтаи қабл низ дар паёми хеш ба маҷмаи умумии созмони милали муттаҳид гуфта буданд ки имсол бинобар боришоти кам дар фасли зимистон коҳиши назарраси захираҳои об дар дарёҳои минтақа ба қайд гирифта шуд ки дар навбати худ боиси камобӣ дар мавсими обёрӣ ва хушксолии шадид гардид. таъкид гардид ки чунин вазъият ба миқдор ва сифати захираҳои оби тоза ҳамчунин соҳаҳои марбут ба об ба хусус кишоварзӣ ва энергетика таъсири манфӣ мерасонад. президенти ҷумҳурияи тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бо имзои 7 фармону 1 қарор дар сохтори вазорати корҳои хориҷӣ ва гвардияи миллии ҷумҳурӣ тағйироти кадрӣ анҷом доданд. бо фармони президенти мамлакат полковник Сатторов Ҳасан Мирзоевич сардори раёсати разведкаи гвардияи миллии ҷумҳурии тоҷикистон таъин гардид. Раҳимзода Султон Нурмуҳаммадпур бо фармони президенти мамлакат аз вазифаи сафири Тоҷикистон дар Ҳиндустон оғоз гардида бо қарори пешвои миллат раиси кумитаи иҷроии фонди байналмилалии наҷоти Арал таъин шуд. бобу Калонзода Луқмон сафири нави Тоҷикистон дар Ҳиндустон таъин гардид. Холбобоев Файзулло Самадович бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи сафири Тоҷикистон дар Украина озод гардида ба ҷои ӯ Назризода Давлатали Ҳайдар сафири Тоҷикистон дар Украина таъин шуд. имом Шарофиддин Зуҳриддинзода бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сафири Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Афғонистон озод карда шуд. Шарифи Саъдӣ сафири нави Тоҷикистон дар Ҷумҳурии Исломии Афғонистон таъин гардид. муовини раиси кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон эълон кардааст ки бемории COVID-19 зарарҳои зиёде ба бахши гардишгарии кишвар расонидааст. Камолиддин Мӯъминзод муовини раиси кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон қайд кардааст ки густариши вируси корона сабаби зарарҳои вазнин ба бахши гардишгарии Тоҷикистон шуд ва барои эҳёи дубораи ин соҳа аз 3 то 4 сол лозим аст, иттилоъ додааст Амид Ховар. ҳамзамон ӯ таъкид доштааст ки дар ҳоли ҳозир яке аз иқдомҳои муҳим дар ин маврид рушди гардишгарии дохилӣ аст ки ҳанӯз ҳам тоҷикистониҳо ба ин мавзӯъ таваҷҷӯҳ нишон наметиҳанд. ба гуфтаи муовини раиси кумитаи рушди сайёҳии Тоҷикистон густариши вируси корона муҷиби аз даст додани 1 миллион нафар гардишгари хориҷӣ дар соли ҷорӣ шуд ки метавонистанд манбаъҳои молии зиёде ба буҷети ҳукумати Тоҷикистон ворид кунанд. корхонаи муштараки Акия Авесто Автомотив Индастрии Тоҷикистон тасмим дорад 9 автобуси 8 метраро ҷамъу васл намуда ба фурӯш барорад. ба нақл аз Амид Ховар ширкати Mercedes-Benz эълон кардааст ки баъд аз ба эътидол даромадани вазъи панҷшавии коронавирус дар ҷаҳон ва пурра боз шудани марзҳо ба ширкати Акия муҳаррики автобусҳои 8 метра равона хоҳад кард. гуфта шудааст ки баъди равон кардани муҳаррикҳо корхонаи муштараки Акия Авеста Автомотив Индастрии Тоҷикистон 9 автобуси 8 метраро ҷамъу васл намуда ба фурӯш мебарорад. гуфта шудааст ки корхонаи мазкур аз оғози фаъолият 300 автобус ва соли 2019 148 автобусро ба маблағи зиёда аз 141 миллион сомонӣ ҷамъу васл намуда ба фурӯш баровардааст. дар айни замон нархи як адад автобуси тамғаи Акияи истеҳсоли Тоҷикистон 132 000 евро мебошад.
наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон эълон карданд ки 2 ҷасад зани 31 сола ва духтарчаи 9 соларо пайдо карданд. таври дафтари матбуоти кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи тоҷикистон қайд кардааст, дар ҳоли ҳозир сабаби даст ба худкушӣ задани ин зан бо фарзандаш то ҳол маълум нест. гуфта шудааст ки баъд аз зоҳири рӯзи 27 сентябри соли 2020 як сокини 31 солаи ноҳияи Ёвон бо духтарчаи 9 солааш худро ба дарёи Вахш сарозер кардааст. баъди дарёфти хабари ин худкушӣ, наҷотдиҳандагони кӯҳии бахши кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Норак ба ҷои ҳодиса расиданд ва баъди ним соати корҳои ҷустуҷӯӣ ин 2 ҷасадро тақрибан 30 метр дуртар аз макони ҳодиса пайдо ва ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқи шаҳри Норак супуридан, таъкид доштааст манбаъ. кумитаи ҳолатҳои фавқулода бо исрор аз аҳолӣ хоҳиш намудааст ки сокинон нисбат ба пайвандону хешон ба муҳаббат бошанд ва ҳаёти худ, атрофиён ва наздиконро азиз доранд. шунавандагони гиромӣ, дар ҳамҷа барномаи иттилоотии хабар ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиатив некномиро хоҳонем. хайр. барномаи иттилоотии хабар аз рӯйдодҳои тоҷикистон, минтақа ва ҷаҳон огоҳ бош.